салом, як хабар. Мақомоти интизомии Россия дар давоми 8 моҳи соли 2025 400 нафарро ки мавриди таъқиби вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон буданд боздошт карданд. Дар ин бора вазири корҳои дохилии Россия дар мулоқот бо ҳамтои тоҷикаш хабар додааст. соли гузашта мақомоти Россия ҳудуди 260 нафар аз афроди таҳти таъқиби вазорати корҳои дохилии Тоҷикистонро боздошт карданд. Аммо на мақомоти рус ва на мақомоти тоҷик нагуфтанд ки дар ин давра чанд нафар ба Тоҷикистон истирдод шудааст. ҳамчунин номаълум аст ки дар ин давра бо дархости ҷониби Россия дар ҳудуди Тоҷикистон шаҳрвандони Россия низ боздошт шуданд ё на. аз Зедмобайл миллионро гирбурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 30,000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчи бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.